ассалому алайкум сони азама касач хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай мардами гариб ҳама каса тинҷен хубен зинда бошен. имрӯз 15 июни 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 129 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кунед ки ма да чирои кардагам ва чира гап мезанем. мошини Opel Astra H астай, Toyota Corolla C астай, трактори T40 астай, аппарати фурӯшӣ барои преззанак астай, якадай ноҳияи ёвон хона дар кӯраи Тӯчанс ма дар кӯраи дар видео гап мезанам. дачаи фурӯшӣ астай дар шаҳри Ваҳдат дараи Ромид, хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад ноҳияи Фархор, ноҳияи Ёвон ва дигар ҷоҳо. квартираҳои кредит аст бардуи азиз, ними пулша мисол мети, нимша бад мети. квартираи кредит аст дар ноҳияи Рӯдакӣ ва квартираи фурӯшӣ аст дар шаҳри Кӯлоб. қизиқи видео ҳамие ки хонаи заминӣ 80000 сомон, як комната квартира аст 145000 сомон. бардуи ғарибон, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 613000 рубл да бихарен. як комната квартира аст 1 миллион 111000 рубл. ва дигар чизои арзон омӯрӣ кардагам. видеомузро ба қизиқ то охша тамошо кунед. боварӣ дорам ки нархи наво ё чақчақҳои савдотиҷаи шумода маъқул мешавад. мисли ҳар вақте адона лайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатся кунед. мерим акӯст дӯста. اینا برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتهامات اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایقافای کار مون اینا با گراژی تاجیکا داشتن نیستن. سلام علیکم ساده بچه‌ها تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه. اینا بارو رو ببینید برادرها. این یگام جای بهش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتیم. برادران را کار کردن. سربلند باشه. لبای بچه‌ها لبای. اینا سلام علیکم. اینا برادرای تاجیکی من. السلام علیکم. باشه زندگی کار خوب باشه. زندگی کار خوب زنده باشه. سربلند باشه. ما با شما میفخریم. جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه. زنده باشه. یک مشیران در تمام زنده باشه. اینا برادرها رقمشون میمونم. تنها شما زنگ زدم. سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیرو بول میکنن، روی میکنن. اینا سربلند خانواده باشه. бардуи азиз мегзарем ба 1 миллион имрӯза бо диққат гӯш кунед. квартираҳои кредит гап мезанам. квартираҳои фурӯши кредит қарордор дар ноҳияи Рӯдакӣ, ана гардиши фабрика назди коллеҷи тиббӣ ва мактаби 115. дом 8 этажа мешавад. бардуи азиз айни ҳол сохтмонаш котлован дар рафтисай, дом лифти замонавӣ дора. хонаҳо балкон дошта, яъне ки квартираҳо балкон дошта. бардуи азиз ову сует канализатсияи шаҳрӣ доштиян. ҳуҷҷатҳоша хичон мекунанд метан. ду комната 45 квадрата балкон дорош 150000 сомон, ду комната 57 квадрата балкон дорош нархиш 185000 сомон, ду комната 65 квадрата балкон дорош нархиш 210000 сомон. харидор метавонад 50-60% маблағ биспора ва ана боқӣ мондаша дар давоми сохтмон биспора. бардуи азиз сохтмон 1 сол давом мекунад. ана харидор метавонад биёя мега ай пеш мисол маслиҳат мекунем. ами пеши сохтмон биёя маслиҳат мекунем барои ами хонаҳоро харидан. бардуи азиз номерои телефони ана поёнгиш WhatsApp дора, занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. ана акшеринар мегзарем ба 2 миллион имрӯза бо диққат гӯш кунед. як дачаи фасони хушура гап мезанам ай шаҳри Ваҳдат. касе ки ай Ваҳдатем бардуи азиз лайка сериёзни биҷихен. дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дараи Ромид. 11 сотиқ заминаи дута комната дора. бардуи азиз гирдаш маҳкам кардагӣ лави дарёи Кофарниҳон дай мега. бардуи азиз бисёр ҷои хуб дабдане ки нарша гуфта ки 200,000 сомонӣ бигӯ. касе харидори аниқ боша занг бизана бо арзон мекуна. ва бардуи азиз касе дар мисол ами дараи Ромид дачаи дар кор, мисол дачаҳои фурӯшӣ дар кор боша, ҳами якада занг бизанед шумо да ёфта мета. бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар ин рақамҳои дестем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорро рекламаи зуруш мекунам. ҳозир я мухлиси канали бачаи ачкидор я шер гуфтагия гӯшиш кунед чӣ мега. авдо теҷе ака ҳамеша бошӣ дар ватан. ман бачаи ёвонам дар Москва меҳмонам. яке малисаҳо мара ба қапан. ман ҳичира намедонам.
هر روز ویدیوهای تو را گوش میکنم. میگم یک خانه ارزان بیام، نکه نمیام، خدا را شکرانه میکنم. ана бардурои азиз шеъра гӯш кардем. хотири ҳамин шеъри бародар як дона лайкира биҷиқен ва видеоро падилиса кунен. имо ватсап ҳама ҷуда. дӯстони азиз, компанияки бозоралӣ ва компанияки назара шуморо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонаатон ай ҷои кортон гиҷои даҳем бародаро удобниям мераванд, ай ҳамуҷа шуморо мегиранд ва сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёранд. бардурои азиз, и яко чанд сол шид мана мардак боре ки дар ҳамин кору бор будиян. хеле шид хай мисол ҳамин кору бор дан раҳ рудан. нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. 7500 рубл бардурои азиз. мошиношон мошинои беҳтарине бардурои азиз. занг бизанем бигӯен ки номеро ай канали Сауду теҷи гирифтам, шумо дабо арзон мекуна. бардурои азизам, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. як кадай ноҳияи Ёвонҷон ай районуш мега хонаи времянка дар кораи сумаш нахтай бардурои азиз мехарад то 56 000 сомонира бардурои азиз. касе ки ай ноҳияи Ёвонен ана хонаи времянка дошта бошен, ҳами ака харидор будай, сумаш нахтай то 56 000 сомона. номерои телефонаш, номерои расияшай ватсап дора бардурои азиз. ана акай ғафор ном доштай. занг бизанен, ана акай ғафор да хонаҳои времянкатона буфурӯшен, сумаш нахтай. бардурои азизам, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. оли квартирои арзонам ҳастед дар видео. бардурои аз хонаи десен қарор дора дар ноҳияи Ёвон, чорум завхоз, поёни бозори Фурқат. 5 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ, як кайлдор, як баня доштай. ремонтиш коробкаи бардурои азиз хеле десен, ову свеч мега доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100% будай. заборш як тарафи роҳ маҳкам кардан дар кор. нарша бардурои азизам 80 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен бардурои азиз, занг бизанем бигӯен ки номерои ай канали Сауду теҷи гирифтам, шумо дабо муомила мекуна. Этот канал Савдатыче, на этот канал вы найдете дом и квартира подешевле, поэтому ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардурои азиз, ман диюм канали хидмави кардагим. дар ӯ канал фақат мошинои фурӯшӣ мепартом. диюм канала комментарро нигоҳ кунен, ҳамҷо ҳастай. бардурои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Astra H соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин 100 километрда 7 литр бензин расход дора. Моторш 1.6, 4 та баллони нав доштай, кондиционерш ях, дарош электропакет, хадавоиш 100%, ҳуҷҷат доштай. мошин мега ягон дар надора, ягон камбудӣ надоштай. бардурои азиз, мошин як даст гаштагиай. айни ҳол бардурои азиз, мошин қарор дора дар ноҳияи Хуросон. нарша мега ки 75 000 сомонӣ. касе харидор бошен бардурои азиз, занг бизанен, бо арзон мекуна. номерои поёнгишда имо ватсапам дора. бардурои азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. як бародар мада як аппарати прессзанак роӣ кардага. бо диққат гӯш кунед. аппарати фурӯшии прессзанак, пахта, кардон, пластмасс пресс мезана мега. хуб, қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, дар мошинбозори шаҳри Кӯлоб будай. нарша гуфта ки 27 000 сомонӣ бугӯ. бардурои азиз, пахта, кардон, пластмасс пресс мекардай, яъне ки прессзанак, аппарати прессзанак 27 000 сомон дар шаҳри Кӯлобай. занг бизанен, қатъиам яка маслиҳат кунем. бардурои азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. лайкҳоро аётон набароварда бошем. бо Toyota Corolla Американка 2.3 кардагиян, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, моторш 1.8 будай. бардурои азиз, коробкаш автомат, ҳуҷҷатош 1 сола. мошин ягон камбудӣ надора. бардурои азиз, бензина мерезивӣ, қамчинаш мекунӣ. бо сабаби замин хона хариданӣ мега барои ҳамун фурӯхтесам. мошин рӯзои шанбе-бозор дар шаҳри Бохтар, ҷамоати деҳоти Заргар будай. ана рӯзои душанбе то шанбера дар ноҳияи Восе. соҳиби мошин мега ки ягон хонаю замин ай шаҳри Бохтар, ай хиди Заргар мега боша, алиш мекунам.
нархи мошин бардурои азиз 115,000 сомон ай. чихеле ки гуфтам дар шаҳри бохтар ана дар Заргар ягон замин хона боша алиш мекадай. номерои телефонаша ана ҳастай, занг бизанен қатъяка маслиҳат кунен. бардурои азизам, ана бардурои ғарибам эълонама давом метам, бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳқон Ариқ, участкаи роҳи нав. 12 сутиқ заминаи 3 дар хона қатъи калидору верандаш кардагӣ, дарини хона ремонт кардагия бардурои азиз, берини хона шкатур кардагиай, овсвеч мега доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош соз будай, чизе ки дастурат ҳастай бардурои азиз, ҳамаш меистодай. ба чиза чораш, яъне ки хона ба чиза чораш фурӯхта мешидай. нарша бардурои азизам 217,000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо арзон мешава. бардурои азиз, маълумотша дар бар экран нависагием. касе дар хонаи арзон, хонаи хушрӯ дар кора аз ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳқон Ариқ занг зада қатъяка маслиҳат кунен. срочни чихеле ки гуфтам бардурои азиз, дар ҳамин сурат чизе ки дидесен ҳамаш меистодай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ки бардурои азиз мегзарем ба наҳум эълони имрӯза. як трактори фасони хушрӯра гап мезанам. трактор аби мегӯи навай завод баромадагиай, бовар ки састаяниш зур будайне ки трактори фурӯшӣ Т40 бардурои азиз, соли баромадаш 1991, сӯзишворӣ саралка, нав мотор кардагиян, коробкаш механик, дар 1 гектар мега 6,5 литр ана саралка расход доштаи. документош 1 сола бардурои азиз, 4 та баллони нав задагӣ, адрес ноҳияи 5 деҳаи Кабути Сайфиддин. ноҳияи 5 деҳаи Кабути Сайфиддин да қарор доштаи. нарша бардурои азизам 60,000 сомонӣ мега. 60,000 сомон. касе харидор бошем бо муомила дора. бачаё чабхия кофе талх абзаки ба фикрам ховуд бурдисай. кофе талх набоша чӯи кабут амза мешава шеринар. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, як хонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 34 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт дошта. ҳисоби квартира маълумот додагие ки хона тозаи хушрӯай, кондисионер, мотори қимат задагиай мега. ремонтош хеле гуфтам бардурои азиз замонавӣ. медроя зиндагӣ мекунӣ. нарша бардурои азизам 145,000 сомонӣ мега. 145,000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест бардурои азиз. харидорои аниқ метавонен ки занг бизанен. числаи видеоро нигоҳ кунед бардурои азиз. дер шидагӣ боша занг назанен. агар барвақттар боша занг бизанен. бардурои азизам ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза охири видео дея 4 та чақчақ мекунем, баъд хайрихиш мекунем. аз ки ҷое ки ана мошин, трактор, аппарат, ана хонаи заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан, хай бисёри чизо рӯй кардан бардурои азиз. ана ҳамаша нарх набоша гуфтам, фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. хай ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаячкидор, барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ. бардурои азиз, аму як дона лайки бепул мақсад ӯ вақти шуморо намегира. аму як дона лайки бепула барои меҳнатҳои мо, барои дастгирӣ кардани мо биҷиқен. ва касе дар канали мо меҳмонем бардурои азиз, то ҳозира подписатсия кардагӣ нестен. форатон ки ами канал замин, хона, квартира, мошин бихарен ягон рӯз, мисол ами территория гуфтагитон, дар канал бардурои азиз подписатсия кунен. подписатсияро ҷиқиден, зангулача мебура бардурои азиз, зангулачаро дар бологӣ монен. нем видео доз нишон додагия ку, инам хеле кунем бардурои азиз. подписатсияро ҷиқиден, зангулача мебура, зангулачаро дар бологӣ монен. видеоҳои ма шумода рафтан мегира. ва бардурои азиз, дар охири видеоя додарак мемонам. и додарак я ҳафта пас, 2 ҳафта пас касал мешидай. ана имконият боша, шароитотон боша, ягон сомония, ягон рубли ёрдамаш кунед. дар ҳамин картаи Душанбе ситиш партоем бардурои азиз. видеоша мемонам, гӯш кунед. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будай аз 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дигар илоҷиш наштида, дидан ки мисол почааш сиёҳ шидай, почааш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд,
чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуру нана хайр кина гуфтага барои дорвош мисол бу барои ами додарак я чӣ мешава номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуру агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кинен